Иброҳимов Аҳмад ки бо номи Аҳмади Иброҳим парванда аз тарафи суди шаҳри Кӯлоб рӯзи 10 январи соли 2025 мавриди баррасӣ қарор гирифта шуда нисбаташ ҳукм бароварда шудааст ва ҷазо дар намуди марҳум сохтан азоӣ ба муддати 10 солу 4 моҳ таъин карда шудааст. Айни ҳол парвандаи мазкур ба қувваи қонунӣ даромадааст, шикоят ворид шудагӣ нест. дар сурати ворид шудани шикояти кассатсионӣ бошад, шикояти назоратӣ бошад, марҳилаҳои суди болои ҳаст дида мебароям. Вобаста ба ҳозир дар бораи суди марҳилаи якум вобаста ба парвандаи мазкур ҳукми худро содир баровардааст, яъне ки ҷазо дар намуди марҳум сохтан азоӣ таъин кардааст. вобаста ба парвандаи чиқире ки шумо мегӯед ки қонунӣ ва асоснок будааншон, дар сурати агар шикоят ворид нашудан, аз ин бармеояд ки худи Аҳмади Иброҳим вобаста ба ҳамин содир намудани ҷиноят вобаста ба ҳукми мазкур розӣ аст. ва дар сурати ҳозир ман гуфта гузаштам ки агар дар сурати ворид шудани шикояти кассатсионӣ ва шикояти назоратӣ судҳои болоӣ пурра хондаи парвандаро мебароянд.